салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали мо. Дар як проекти нав қарор дорем. Ссилкаш дар описани видео мешавад бародаро, бидурен регистратсия кунед. Барои регистратсия кардан дар ин ҷода мо аввал имейлмона менависонем, паролмона менависонем, паролмона як бор дига менависонем, бо як бор дига паролмона менависонем бародаро. ба инвите коде ки дар ин ҷода дидем дар ҳамаи экран менависем. Одамои барои регистратсия шудан регистра пахш мекунем. Одамое ки регистратсия кардагиам бародаро ин ҷа логина пахш мекунанд. имейлшона қатъи паролшон як бор мезанад, ба логина пахш мекунанд бародаро. дар ин ҷода барои забона иваз кардан дар ин ҷа медурем бародаро. ин чанд забоне ки ҳаст метавонед дар ин ҷа бибинед ва хутона иваз кунед ба забони хутон. баъд дар ин ҷода телеграм группа дорам бародаро, ки шумо метавонед ба густом сервериш муроҷиат кунед. ҳозир мо дар ин проект регистратсия мешавем, бо видеомона давом медиҳем, интизор шавед. ина бародаро мо дар проект регистратсия шудем. дар ин ҷода мебирояд ки дар ин ҷа чанд сум партои бояд чанд сума ай кашлёкат баривад дар бораи телеграм каналшон бо чанд чизои дига бародаро ки метавонед бо дар ин ҷа маълумоти пурратар гирем бародаро. ин ҷода бародаро мо дар ин ҷа ричард дорем, визрал дорем, бо барои муроҷиат кардани ҳелпай ба командай бародаро. ба ин ҷа программа бо чанд чизои дига ҳастай бародаро. ина мо поён мефурмем, мебинем ки дар ин ҷода одамо регистратсия карда сум мондистанд бародаро. ин ҷа ман ишораш кистам. ин ҷа бародаро рӯзи коркардагишона суме ки мардум мондагиед ин ҷа ишора шудагиед бародаро. барои дар ин депозит кардан дар ин сайт ричарда медуроем. дар ин ҷа 5 намуди сумпартои ба сайт ҳастад бародаро. ина TRC, Trix, Bere, BNB, Berbist бародаро. мо дар ин ҷода TRC-ша интихоб мекунем. ина TRC-да ворид мешавем бародаро. мебинем ки дар ин ҷа бо тарзи QR кода ба ин ҷа кашлёка копировать карда сум партофта мешавад бародаро. дар ин ҷода бо дар навистагие ки адреса копия кунед бо чанд чизи дига маълумот дагед бародаро. ҳозир мо дар ҳамин сайт сум мепартоем, бо видеомона давом медиҳем, интизор шавед. бародаро ма дар кошелёки худам қарор дорам. дар ин ҷода адреси ҳамун кошелёке ки сайта копия кардагиам ҳамонро менависонем бародаро. суме ки випа харданем ҳамонро менависонем. баъд дар ин ҷа тарзи QR код қат ишора кардагиед ба ҳамиам метавонем бародаро сумона партоем. баъд далера пахш мекунем бародаро. ҳозир мо дар ҳамин кошелёк мо сума мепартоем, бо видеомона давом медиҳем, интизор шавед. вақте ки бародаро сума партофтем ба ин ҷода ричард комплектида пахш мекунем, ки то ки ҳамин суми мо ба ҳамунҷа бигзара бародаро. ина ричард комплекте чид ина мо назарат мекунем ки мебинем ки випи мо ҳуй шуда ё не бародаро. ин ҷода мира пахш мекунем. ина мебинем бародаро ки випи яги ман успешна ҳуй шудагиест бародаро. баъд ин ҷода ҳуй шудагиест бародаро. ин ҷода qualify медуроем. ин ҷода qualify-да мебинем ки статуси ман випи яге бародаро дар байни 90 рӯз кор мекунад.